Афсари пешини пулиси Русия бо ҷурми куштори 19 зан дар Сибир ба ҳабси якумрӣ маҳкум шуд. Додгоҳи минтақавии Новосибирск ҳукми Евгений Чуплинскийро рӯзи 6 март эълон кард. 6 рӯзи пеш ҳайати мунсифа ӯро дар куштори 19 зан дар давраи аз соли 1998 то 2005 гуногор донист. Додситонҳо гуфтанд, ки аксари қурбониҳои Чуплинский фоҳишаҳо буданд ва ӯ қабл аз куштор бо баъзеи онҳо ҳамхоба мешуд. Евгений Чуплинский бори аввал соли 2004 боздошт шуд, аммо аз дораи полис фирор кард. Бори дуввум ӯ соли 2006 ба даст афтод, аммо бинобар набудани далели кофӣ ӯро озод карданд. Чуплинский 52 сола соли 2016 дар ҳоли бори сеюм боздошт шуд, ки мақомот бо ташхиси ДНК даст доштани ӯро дар ин кушторҳо собит карданд. Маняки Ангарск собиқ афсари дигари пулиси Русия Михаил Попков, ки барои куштори 22 зан ҳукми абад гирифта буд, дубора мурофиа ва ба қатли 60 зани дигар муттаҳам шуд. Попкови 53 сола, ки дар гузашта афсари пулиси шаҳри Ангарски Сибир буд, рӯзи 10 январ дар додгоҳи вилояти Иркутск таҳти мурофиа қарор гирифт. матбуоти Русия Попковро Маняки Ангарск ном мебаранд.